Алейкум, имрӯз мо кор мекунем дар платформаи Packet-Option бачаҳо ва чӣ сделкае мекунам аз значенияи боло гирифтам, поён гирифтам дар платформаи Packet-Option мегӯм ва ин видео мешавад дар YouTube. Лайка бимонед, подписатсия кунед дар канал ва ҳамхели видео штоби ман бисёр бикунам бародарои ман. Так што газават мекунем, ягон чоя пичина, ягон чи тайёр кунед, бишинед. Пасаратса мекунем, ма имрӯз ягон сделка кардагӣ нестам. Чӣ хеле мебинем? Хай, пасаратса мекунем хотя бы $1000 кор кунем. Видео без монтаж меброям, минус, плюс, ҳама чиша нишон метам. Барои чӣ ман ин кора мекунам? Штоби дальнейшем вақте ки ман видеоро дар YouTube мепартом, ошибкаи хидма бифаҳмам. Яъне дар кадом ҳолат ман ошибка кардагим, дар кадом ҳолат не. Рафтем сар мекунем бачаҳо, парамона мекувем. Ва ман дар ҳама параҳо торговаться мекунам. Фарқ надорад OTC, BOTC, дар любой пара ман торговаться мекунам бародарои ман. Чӣ хеле мебинем? Пара валюта ChFJPY медроем. Последний, яъне предпоследний ҳамин ҷои касания уровни хестагии мо ҳамин территория, яъне инҷа глобальный поддержкаи мо мешавад. Яъне ин поддержкаи моро обновид кард ва ценаро мебинем чӣ хеле ки ҳаракат тарафи болои кадистай. Мо айрӯи ин нигоҳ намекунем да. Барои ҳамин мо чӣ кор мекунем? Таймфрейми 5 минутада мерем ва мебинем оё действительно ҳаминҷа разворот шудагае ё не. Чӣ хеле мебинем? Свечаи моро 2 минут мондагае ва дар ҳамин ҳолат боковой тренд шудагае. Аи калидор ба ин калидор омадагае. Лекин камтарак зонаи опаснее барои даромадани сделка. Барои ҳамон хобуш ай ҳама варианти осон мада чие? Ждат кардани ҳамин пара, яъне ҳозир ман ҳамин параро избранида мемонам. Штоби баъд биём бинам чӣ гап шуд. Ягон параега мерам. Ауде када чӣ хеле ки мо мебинем объёми свечаи хуб дора ва мо дар пасаратса мекунем дар ҳаминҷа сделка кунем ва точкаҳои дар кори худмона мемонем ва ждат мекунем. Объём реальный колонай ва чӣ хеле ки мебинем инҷа боковое накопление дани ҳолата як бор пробой шудагие, як бор, ду бор. Ҳамин ду точкаро бояд мо дар ёд бигирем ки ҳаминҷада ҳамин гап кор шудагие. Куҷо шуди? Инахе. Ина як точка скопировать мекунем. Ина дим точкаи, яъне пробой обратный калидор. Ва чӣ хеле мебинем дар инҷа тендо дестай. Барои ҳамин мо ждат мекунем бучаи свечаро ирам дар избрани мемонем. ChFJPY мона мебинем чӣ гап шуд. 21 секунди свеча мондагие. Ва RSI чӣ хеле мебинем направление поён нишон додастай. Барои ҳамин мо ждат мекунем камтарак чӣ гап мешавад. Аудекад мон свечаам бошад. Ҳамин аудекад OTS BOTS да ман 2 дақиқа тарафи боло медорам. Барои чӣ боло медорам? Барои объёми ҳамин свечаро нигоҳ карда ва ба логикаи ман бояд ин ҳаминҷаро хотя бы зафиксировать кунад. Чӣ хеле ки мо мебинем каждый раз ҳамин линияро пересекат кардагӣ ҳасте. Может быть тайми мо нараса, лекин 2 минут и вақте ҳастае ки мераса. Намерасадагӣ хеле гап чап нестае. Нигоҳ мекунем сделкамоно хай. ва дар ин ҳолат медроем параи ChFJPY буда мебинем. инҷа бояд биёя як бор хотя бы ҳамин тени и пешинаро зафиксировать кунад, ё ки ҳаминҷа разворот мешавад. Лекин ма ба фикри ман ин ҳаминҷа ҳозир меояд зафиксировать мекунад, баъд мо сделкада медроем. Барои ҳамин ягон ҷо сарроси ман нестам ман бачаҳо, шумоам сарроси ман набошед. Дар инҷа чӣ хеле мо мебинем нисходящий трендай. Аудекад OTS медроем. Аудекад OTS ҳам чӣ хеле ки мебинем инҷа дар боковое накопление рафтагие, пробой шудагие, яъне максимумшо обновид кардагие дар инҷа поддержкамона ва дар ин хаттомона соз мемонем ва ҳаракат мекунем.
ана дар ин ҳолат ман чӣ кор мекунам? Дар ин ҳолат дани ҳамин момента агар рӯ логика фикр кунем, тренд боло рафтиста, яъне тарафи восходящий рафтиста. Лекин ихе нигоҳ кунем, яъне ихе прямой нигоҳш кунем ба кавои движения. Барои ҳамин сарроси мо намешем, чепчепеваймо намебинем. Ман чӣ хеле гуфтам биёя 2 дақиқа боло медром, успед накардам. Чӣ хеле дидем? Ҳеҷ гап надорам, ман ҳамин парара 3 дақиқа зиёд мекунам. Агар як борига ҳамиҷа биёя бираса, бо 3 дақиқа боло медром, поён намедром. Якум сделкаи мо чӣ хеле мебинем ба плюс ба анҷом расид. Ина аудикати мо ба плюс ба анҷом расид. Якум сделкаи мо ва иҷара ози обновид мекунем ку чӣ гап шуд. Якум сделкаи мо ба анҷом расид. Ана дуюм сделкаи мо чӣ хеле мебинем? Болои сделка мондай штат мекунем мо. бисёри бад гап дадистам ба фикрам. Хубуш бисёр гап назанем. Любой новичок бояд як чизро бифаҳмад. Трейдинг боло поён и пул кор намекунӣ, яъне фақат сливат мекунӣ. Одамое ки шуморо мегӯянд ки мо схема дорем, мо тарзи увеличивать кардани проходимости сделкаро зиёд мекунем, ё ки рынок 50 на 50 кор мекунад. Короче, хеле одаморо вообще абсолютно бовар накунед. То шумо базовый технический анализа изучат накунен, мақсади гап айдастон ҳеҷ намеяд айдрам боло поён кати. Да бинарный опцион именно фундаментальный анализ гуфтани чиз вообще кор намекунад. Фаҳмо, барои ира дар кор нестай трейдинг ню рафта анализ кардан бо обратно омадан. Трейдинг ню барои чира дар кора? Трейдинг ню барои фундаментальный анализи чёткӣ кардан дар кора. Ва чӣ хеле ки мебинем, дем сделкаи ман нагузашт ва ман 3 дақиқа ҳамира боло медром. Як баробар зиёд карда штат мекунем. Последний минутушда бояд тен бута свича. Лекин сабаби пробой карданам метавонам, агар ба шарте ки ҳамин объем ҳамин хедалши давом тия. Ами як свечаи ма 5 минутай. Ина хитон ҳисоб кунем ки течени чанд минут ҳамин калидора пробой кардагӣ нестай. ҳай сделкамон рафтан гира я бор аудикад мо медрем чӣ гап шуд. Аудикади мо максимум да омад расид. Ма чӣ кор мекунам? 3 дақиқа поён медром. Лекин объем дора свеча. Пробой карданаш мумкин, яъне ликвидация ҳамин калидор мешавад то ҳамин уровина. 3 минут достаточно ба фикри ма. Ай боло ҳози инами 7 секунда агар тем бута боз зуртар мешавад. штат мекунем мо. чӣ хеле ки мебинем даиҷа, ман гуфтам бояд тен шавад. Тен шуд бародаро. Барои калидора гузаштани ганда кори чие? Иҷа торопиться кардеса ки инами 2 точкае ки ман мондагиам ку ҳамира обновид карданда. Барои ҳамон мо штат мекунем. Если чё, перекрития да медроем. Иҷада чӣ гап шуд? Иҷада якум сделка гузашт, дуюм нагузашт, правильно? Ва инаи сеюм сделка монай, ина иҷада чефчепеваи ҳозир гузаштеса чорум сделка монай. чӣ хеле мебинем? Стараться кардеса ман 2 дақиқа вибр мекунам ҳамин пара як баробар зиёд карда тарафи поён медром. Боло намедром. Барои ки анализи ма поёние болоӣ нест. ҳамин линия ҳисоб кунем да течени 5 минутӣ ҳисоб кунем ки чанд қадар пробит кардагӣ нестай ва ин иҷара аҳамият бутем да объеми калон шудагӣ дидем. Барои ҳамин ҷдат мекунем, агар инаи вақти ма 1 минут камӣ куна, инаи дагони ма камӣ бояд накуна.
лекин бо 3 минута медро омадем уверени баъд плюс мона мегирифтем ва ҳамин сабаб чӣ кор мекунем ждат мекунем вая чӣ гап шудестай ва дар инаи ҳолат и парамона мебинем 15 секунди гашт мондаге и мегзара плюс мона ай пара мегирем аю пара плюса гирифтан мондаге тамом. мо плюси хумон ай пара гирифтем ва и пара чӣ хеле ки мебинем минус дорафтестай дани момент ва инаи дагони ма инаи якам сделкаи точкаи яъне ма даромадагӣ уже вообще вероятности сӯхтанаш бисёртаре чем ай гузаштанаш, лекин инаи бологӣ бояд инаира покриват куна уже. бояд ҳар яктаи мо главни точка вход ва времяе ки вақте ки мегирем ҳавая контрол карда бутонем. Агар ки времяи мо контрол карда нашед, мақсад мо времамона кам расид ё ки вай расид, бо чӣ кор мекунем ҳамун направление медроем бародаро. барои ҳамин одамое ки дар трейдинг яъне трейдерое ки баҳона мекунанд ки рынок безебай, и гапи чап дурӯғай. рынок безеб шуда наметавонад. Единственный момент вақт нарасиданаш мумкин ҳастай. И реальни чизе ки мақсад вақте ки анализ мекунӣ ҳамун анализда ҳамун вақтда туғрӣ намегирад. Чӣ хеле ки мебинем плюс мона мо гирифтем. Правильно? Итаво чӣ кор кардем мо? Якам сделка гузашт, дуюм нагузашт, сеюмо чӣ хеле ки дидем гузашт ва чорум мо нагузашт, панҷум сделкамон гузашт. Ҳозир мо дани время мебинем ки дар иҷа чӣ гап шудаге $568 мега плюсдаи, лекин иҷа дар ина аҳамият бутенда дагон кати гирифтагим барои ҳамин 7 сделка нишон додестай ба фикрам 1 2 3 4 5 6 7. мо плюси $500 дани время ҳамин пара аудекад ОТС да ма 2 дақиқа поён медром. бе ОТС бахшиш бачаҳо ва максимум омад 3 дақиқа вибриш мекунам бо поён медром. анака айма чӣ мондай? Фақат ждат кардани ҳамин пара чеф ҷпвай ма мебинам чӣ гап шудестай. чеф ҷпвай чӣ хеле мебинем бо тен шудестай бародаро. Агар ки ма ҳамин момента пропустит намекардам, бо ҳаминҷа дар боло даромада метавонистам. барои ҳамин биёин ягон ҳозираш дар параи дига мерем. чӣ гуфтен? бо нагем ки акай Умар фақат дар як ҷо кор мекунӣ. Короче аудекадо тест медром чӣ хеле мебинам моменти созай 3 дақиқа поён медром. лекин инамиҷара ма пропустит кардагем. Инами пункти глобальни пунктай может бит вақти ма разворот да нараса. фаҳмо? ма барои чӣ шуморо постоянно мегӯм ки гапи вақти даромадани тай. яъне оё ма ина 20 секундаш мондаге 15 секунди свеча. озир ҳамин метавонад 15 секундаш да бирава инамҷа бираса, баъд разворот карданаш. гапи разворот карданайда. ҳамин калидора даромад, яъне телаи ира обновит карда тенша не. озир анака ҳаракат бакиҷо кардесай тенша. инаам боло. тенора значенияша бидонем ки и ҳама чизи важне да ҳамин коробори мо. ва ира чӣ хеле ки ман гуфтам шуморо обновит кард, тени максималка дод ва ҳозир агар инаи свеча пастаратса кунад, тени инаҷамона обновит кунад, значит сделкаи мо намегузара якташ. лекин чӣ хеле мебинем вақти мо расид ва дим сделкамона дар ҳамин пара мо ждат мекунем. чӣ гап шуданаша 1 минути гашт мондаге ва аудекад ОТС мона мебинем чӣ хеле ки гуфтем ки ма пешакӣ даромадам бародарои ма. барои ҳамин ждат мекунем бишам чӣ гап мешавад. ва ма пастаратса мекунам ки дар YouTube канали худам ягон чира монтаж накунам. чӣ хеле ки ҳастай ҳамун хел. может шумо да ба монтаж маъқул боша, хеле чотки маъқул боша. ма ягон заготовленный текст надорам. мақсадам хедр омадам кор макардам буромадам. ман телеграм каналда гуфтам ки ҳамин рӯз пастаратса мекунам видео запис кунам дар ютубам. барои ҳамин видео запис кардам.
хела бит видео набуд дар YouTube 3-4 рӯз шуд ба фикри ман. Якум сделкаи мо ба плюс ба анҷом расидаса, ана дуюм сделкаи мо чӣ хеле ки мебинем тарафи боло ҳаракат кардаса, яъне тен шуд. Дар ҳамин ҳолат ман чӣ кор мекунам? Дар ҳамин ҳолат ман просто вақта кам мекунам, штат мекунам, иш гузашт, индаиҷа ауде катмон чӣ хеле мебинем гузашт, ана иш мондае ки ана иша штат мекунем. Камтарак волнительный моментае барои чӣ? Барое ки ман ҷои нитода изначально даромадам худам ва оё ҳамин вақти ман достаточное барои ҳамин поёни рафтан ё ки не. ҳар чӣ хеле ки мебинем шукронаи Аллоҳ ин сделкамонам ба плюс ба анҷом расид. Ана ки разница байни ОТС бе ОТС дар чие ман шуморо бигум. Мо медроем к примеру одамое ки мегӯянд ОТС дурӯғае файрод чонкунен, мо медроем нархи котировкаи биткоинам мебинем. Биткоин да ҳаёташ да гиҷо $89,000 буд. Ҳамиша мара бигин. Ин ҳами як ҳафта пеш мақсади гап биткоин то ҳамиҷара хистагиае. Яъне биткоин ОТСа мебинем мо 89,000 додасае. Яъне котировкаи ҳами нидавнира додасае. Барои ҳами одаме ки мега ОТС дурӯғае, ба як ваперих очирад ӯ одам трейдер нестае, кор кардан наметона, яъне дар ҳами ОТС кор кардан наметона, маънои котировкара намедонад чие. Барои чӣ? Ё омӯхта шудагианд ки баҳона бикованд. Фаҳмо? Ҳами в основном трейдерои тоҷик фақат баҳонаи тайёр. Сделкамон нагузашт, рынок волатильная, рынок кор накардаса, и хеле гапи чап нестае. Котировкара дидесен, аҳамият битен. 89,000 кай буд бидроен трейдингю бинен. Анами ҳолата бидроен дар таймфренди 5 минутаи трейдингю биковен. Баъд мегӯем ки акай Умар натури ту гапи ҳаққа мезанӣ. Барои ҳамин ҳозир мо мебинем чӣ шуд итоги кории мо. Итоги кории мо $761 шуд. И чиз достаточное бародаро. Барои ҳамин пас тараса мекунем бо сделка кунем. Дафъои дига шутоби силаи ма бираса. Обод бошен, зинда бошен. Лайк, комментарияра ҳаётон обронед.